Ассалому алайкум, дӯстони азиз, хушомадем ба канали мо. Пеш аз ҳама якдонаги лайки бепала меҷахем ва дар канали мо подписаться карда, колокольчик канала гирён мекунем. Бародаро, аз ҳаматон хоҳиш мекунем, подписаться кунед дар канали мо. Бонки миллии Тоҷикистон 21 август: доллар 10,25 ҳазор рубл 168 сомон, евро 10,31. Бонки Эсхат: доллар 10,25 ҳазор рубл 168 сомон, евро 10,31. Алифбонк 21 август: доллар 10,25 ҳазор рубл 168 сомон, евро 10,31. Бародарои азиз, курс дар ҳама банкҳо якай: Бонки Эсхат, Спитаменбонк, Казкоммербонк, Алифбонк, Ҳумо, Коммерсбонк, Бонки байналмилалӣ, Ориёнбонк, Душанбе Сити. Бародаро, ҳамаш дар якай. Аз шумо танҳо лайк, подписаться. Боқӣ сарбаланду обод бошед.